бале шаҳло шоми дирӯз 22 март вазорати корҳои дохилии тоҷикистон бо ирсоли як паёмак ба телефонҳои мобилии сокинон эълон кард ки ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус ӯзбекистон аз соати 6 субҳи 23 март сарҳадашро бо тоҷикистон мебандад. Ба иттилои вазорат ин маҳдудият ба мошинҳои борбар рабт надорад ва онҳо иҷозаи раво дар қаламрави ду кишварро доранд. пас аз ирсоли смс ё паёмак дар ин бора даҳҳо шаҳрванди тоҷикистон ки дар ӯзбекистон қарор доштанд аз шоми дирӯз ба кишвар баргаштанд. яке аз онҳое ки ҳамин шаб аз ӯзбекистон баргашт ба радиои озодӣ ҳам қисса кард ки баъди дарёфти паёмак соати 2 шаб тавонист марзро убур кунад. ӯ тариқи марз аз Конибодон ба кишвар баргашт ва мегӯяд мисли ӯ ҳамаи онҳоеро ки имшаб баргаштанд мақомот дарҳол ба яке аз дармонгоҳҳои наздик ба марз дар ноҳияи Конибодон бурданд ва онҳо акнун 14 рӯз дар карантин мемонанд. дар ин дармонгоҳ ба гуфтаи мусоҳиби мо мисли ӯ 30 нафар ба карантин фаро гирифта шуданд. онҳоро 5 нафарӣ дар як ҳуҷра ҷой карданд ва аз шароит чандон розӣ нестанд. аммо тавре маълум равоҳои кишварҳои минтақа аз ҷумла тоҷикистон тариқи марз ба ӯзбекистон ҳанӯз рӯзи 16 март маҳдуд шуда буд. танҳо он замон ба шаҳрвандони ду кишвар иҷоза дода шуда буд ки ба ватани худ баргарданд. манъи равоҳо ба ӯзбекистон бешак ба тиҷорати байни ду кишвар ки 2 сол пеш дарҳои худро ба рӯи якдигар бозгузоштанд таъсири манфӣ мегузорад. мақомоти тоҷикистон ва туркманистон мегӯянд ҳанӯз ҳеҷ мавриди бемориро сабт накарданд. дар осиёи марказӣ аз ҳама бештар вирус ба қазоқистон сироят кардааст. дар ин кишвар то санаи 22 март 56 мавриди беморӣ ба коронавирус сабт шудааст.